سلام علیکم برادران، خوش آمدید به اینترنت مگزین صاف سودای ما. از ما در مگزین مسکو ما قرار داریم. شما میتونید دو مقدار ریش برآوردن یا که مویسر برآوردن، یک مقدار پر بچیدن یا که برای خراب شدن خد را درست کردن یا که کرم را گم کردن یا برای داوای سفید را گم کردن میخواهید، معلوماتی که را در اکران تماشا کنید. اگر شما در مسکو باشید یا که در سنت پترزبورگ باشید، در مدت یک ساعت میتونید از دوبای مترو دسترس کنید، یا که در دیگه شهرها باشید در مدت 3 روز یا که 4 روز دسترس کنید. و می رقم زنگ زنید. دوستان، کартакела зинда бидай. Ич хел шидай ман намедонам. Медонем чеҳраша алиш кадай? Воҳ, ман бояд тез бигрезам айҷа. Ё бо ҳардушон чеҳрашон алиш кадиян? Заҳро ҳам чеҳраша алиш кадай? Заҳро ҳам зиндагӣ мекадай? Чӣ? Заҳро ҳам зинда ҳай? Аз комиссар ҳастаде ки дӯстон. Агар мабодо Заҳро ҳақиқатӣ картакела шумо диден, дарав моро хабар кунен. Ҳозир ё чеҳрашон алиш кадиян? Мо бинем ва чӣ мешиносем вая? Валлоҳи шама намедонам. Ҳиҷрӣ? Фаҳмидӣ, Заҳро зиндагӣ мекадай? Манам бисёр ҳайрон шидам. Зиё домло мана гуфт ки домло Зиё? Не, Мурод комиссар. Ҳиҷрӣ? Айгиҷо фаҳмидӣ ки домло Зиё зиндагӣ мекадай? Ҳиҷрӣ? И таъриф мекардагӣ домло Зиёд картакел аст буда? Амихела? одамои мо ҳамаро тафтиш кардиянд Мурод. Дар бораи Заҳро ягон маълумот наёфтиянд. медонӣ ку давҷа мурдаам набуд. Картакелас чеҳраша алиш кардан ягон духтарам наёфтем. Аммо ба фикри ман ҳамияе ки аида зиёд гирифта наметавонанд дар ҳамин атрофҳо монай. ба худо ман туда боварӣ калон дорам Мурод. Ту қаҳрамони маӣ. ин одам чӣ гуфтест асан худ ба худ? дар ҳақиқат дар якдигаратон бисёр хуб мезебед. Ту ё кай боша ҳа? Чӣ беҳудагӯӣ кардесай? Чӣ хеле хона дорӣ? Зайнаб, ё айку? Якдигарашонда бисёр хуб мезебанд. Туи кунанкори хайра дер нагузоранд. Чӣ? Акай Йилмаз, ба иҷозати шумо ман қатъи комиссар Мурод як чия гап заданиям. Зайнаб? Ту метавонӣ қатъи манам гап занӣ охӣ? Биё иҷа ту. Биё бинам гуфтес аз ҳоли ама. Ту тамом шудӣ бача. Ман хиёната асло намебахшам. Беҳудагӯӣ накӣ. Чӣ хеле хиёнат? Хеле ки ту дидию хеле нест. Чӣ кор кардесай ту? Бас ки ҳай. Хай ҳаёт ҳаёхиям хе. Чӣ кор кардесай ҳа? Заҳрои май хеле набуд ку. Чӣ кор кардан? Ту бисёр алиш шидай ту. Ту хеле набудӣ ҳа? Заҳрои мара ягон бор назада буд. Оҳ Заҳро ҳа. Даг ҷои ту озӣ. Чӣ гуфтӣ ту? Заҳрои пешина ма мегум. Зиёи пешина ҳам мара хиёнат намекард. Бас ки ҳай. Эй кош Заҳрои ма ту намешидӣ. Мефаҳмидам хелияй намеомадам инҷа. Бас ки кора ту. Агар зиёи пешина ту ҳам намешидӣ, Йилмаз мешид. Бес я дақиқа. Чӣ гуфтӣ ту ҳа? Мо Йилмаз барои мана содиқ буд. гоҳ ки Заҳро бисёр гап задесай, барои ту ҳеҷ хуб намешава ин кор. Бисёр тарсидам. Чӣ кор мекардӣ ҳа? Маҳкамат мекунам тура. Нигоҳ ки хита ҳолиам полис мегирӣ. Чорам. Полисама. Мурод комиссарама. гоҳ ки картакела аст ҷони мара наёр ки мебарам тура Йилмаз да таслимат мекунам. ҷони ман нарас ки манам мебарам тура Йилмаз да таслим мекунам. ҳоли амхе ҳа? Амхе. То ин вақта чӣ гап задесиан ё? ман якиҷо бидонам дидам. Ман ҳозир бирам таслим кунам ҳардумона Йилмазда ку бинем кадом мона меқапа ҳа?
кори намекардагида бисёр манда таъриф накӣ. Бира гап зан. Тагана ёзи мебинӣ мара. Бира бигӯ бинем ку. Бес Зеҳро, Зеҳро. Йилмаз. дар бораи бисёр як чизи муҳим ба тра маълумот метам. Маълумот метӣ Зайнаб. Накӣ кора. Картакилас ҳастай ку, яъне дар Истанбул одами таслим намешидагие хайне? О, профессионал ни ҷинояткоре вай. Ман вая қапида пеши адолат таслимаш мекунам. Омо чӣ буд? Ҳамаи одами ҷинояткор ҳастай ку. Зайнаб. Ту баъд? Ҳо ма? Зеҳро амахкам мекардӣ? Чӣ? Не, асло. яъне тамом. Картакилас ҷиноят карда метавона, фақат Зеҳро амахкам намекуна, михе намешава. Гуноҳ надора. Дар иҷа чӣ гап шидист? Шумо ягон фикр доре? Ту хаб ки да намефаҳмидаги чизот бинита нахалон. Ор то ҷое расидааст ки мо гап зада наметавонем дажӣ. Йилмаз. Зайнаба бифаҳмон, Картакилас ҳеҷ вақт хиёнат накарда буд Зеҳро. Бифаҳмонаш? Дурӯғ мегӯй ту? Дурӯғ мегӯ? Хаб ки дурӯғ чӣ? Картакилас Зеҳро фаҳм мекуна. Не, фаҳм намекуна. Дӯстон, чӣ шидест дар иҷа? Ман ҳеҷ чия нафаҳмидесам. Картакилас я одами хиёнаткорай. Не. Фаҳмидӣ? Картакилас я одами дупа дурустай. Картакилас нафрат дорам. Бад набин вая, вай духтари амакита бисёр нағз мебина. Нағзаш набина? Мо нағзаш бина? Зайнаб, Мурод, чӣ шидест дар иҷа? Шумо дар бораи Картакилас баҳс кардесе? Зайнабҷон, духтари амакитамон, ман вай сохтакора қапида адолатда таслим мекунам. ира я тараф мон. Ин маълумоти медонистагита бигӯ дар бораи Картакилас. Диди Картакиласа? Яъне маълумота? Ҳо, маълумот. Маълумот? Чӣ? Йилмазҷон, ин Мурод комиссар бисёр як одами безеб дахча монандӣ кардесаст. Шумо ранги нашен, майли? Ман дигар кор надорам, ба ира хидма монандӣ мекунам. мо қатъи Мурод аз замин то осмона фарқият дорем. мо ҳам ранге ки оиладор шиданием. иҷозат ната ки тира айраҳ бизана. Асло иҷозат наметам Зайнаб. Ман ҳозир дар синни соли зангириям. Зайнаб, оила барпо карданиям. лутфан шумо қатъи одам гашта ай фикртон нагарден. Ман қатъи девона чӣ кор дорам? Ман тамоман одами дигарам. Асло ранги Мурод намешам Зайнаб. ту шарм намедорӣ ай гапот Йилмаз? хаб ки бача рашк накӣ. гӯш дорам Зайнабҷон, давом бите гапа. ба ин одамам духтарое ҳастанд ки хонадор шиданиянд қатиш. урӣ мегӯй Зайнаб? Не ки ин одам хонадор шиданӣ нестай. ҳо, рост мегӯй ту, ин одам хонадор шиданӣ нестай. шумо ҳам бояд хонадор шавен. айнан, ман бисёр тайёрам Зайнаб. рӯзои хуш Мурод. ҳо, бест. Бести ҳамину, ту хе рафта наметонӣ. Бест. Мурод, бест. мебинӣ мана намёк додесаст ки қатиш хонадор шавам. ин чиза ҳис дорам, ё Аллоҳ шукр. беҳудагӯӣ накӣ Йилмаз. бес я дақиқа Зайнаб намёк додест, намефаҳмӣ? ман бояд таклифи хонадоршавӣ кунам. чӣ мегӯй ту? Зайнаб. Йилмаз, бишӣ ҳамиҷа озӣ ман миём. ҳо, Зайнаб мана намёк додам хене? намёк додест ё ки ман нодуруст фаҳмидам? туғрӣ мегӯй, тира намёк дод. бисёр зур шид неки. ман шоҳидам. тамом. ҳиҷрӣ, бисёр ман хушбахтам. Зеҳро зиндагӣ мекардай? умедворам ба наздикӣ мебинам вая. бисёр ёдиш кардагиям. иншоллоҳ санам. иншоллоҳ домло зиё ҳам Зеҳро ҳам мегира. ҳиҷрӣ, айна дидагӣ хонамон ҳаст ку? ба фикри ман ҳамун хонаро мо бояд бигирем. барое ки хонангиҳои шумо ҳам иҷозат наметиҳанд хонатон да мара. хонангиҳои мо ҳам иҷозат наметиҳад дар хонаи шумо мондана. вай хона маҳқул шид, ҳамун хонаро бигирем. чӣ мегӯям? тамом мегирем Санамҷон. агар ту бихоҳӣ ман дар ҳама ҷо зиндагӣ мекунам. фақат ки ту бошӣ бас. ҳиҷриҷон, бисёр романтикӣ. медонистам ҳам хе гуфтан ту. чӣ хел хуба? ҷанговар домодмон мешава?
санам бо қатъи ҳиҷрӣ гап задесаст. ҷанговар домоди мо намешава, қодир намешава. Olmasın yani. барои чӣ нашава? ҷанговар домоди ман шава. ҷанговар домоҷоным гуфта ҳамхелӣ ту намегуфтӣ занакҷон? асабума вайрон нака қодир. Ay lütfen. лутфан. тамом занакҷон. тамом асабота вайрон намекунам. ман одаморо хабаргирӣ мерам. бегаҳ хонада мебинем. тамом. тамом. ё аллоҳ. яъне ҷанговар домодам шавам. гуфта ман чӣ орзу мекардам? ҳамхелӣ қисмат биромад. ё аллоҳ, ё раббӣ. санам, ту чӣ гаштесай да иҷа? қатъи домоди ҷанговарат хона кофтесем? хона кофтесен? очаҷон, хавотир наше. бисёр наздикии шумо да як хона ёфтем. ҳамин раҳ поён фуроен? ҳамин раҳ қатъи роста ки бирен? 25 минут раҳай. не, ин хел намешава. ман духтарама ҳиҷ ҷо равона намекунам. модар, гоҳ ки ҳиҷрӣ, агар қатъи санам хонадор шидан хоҳӣ, миёи қатъи мо зиндагӣ мекунӣ. Gelir bize yerleşiriz. тамом модарҷон, миём. ҳиҷрӣ, хонангиёи шумо ҳичӣ намега? хонангиёи мо чӣ мегуфам? як маҳаллада ку ҳичӣ намеган. санам, духтарам, биё барем хонада камтар дам бигирем ки асабои ман бояд камтар ором шава. як дақиқа очаҷон, ман бояд ай ҳиҷрӣ иҷозат пурсам. Bir dakika bir чӣ? чӣ хеле иҷозат мегирӣ ай ҳиҷрӣ? ҳиҷрӣ? ман қатъи очаам рафта метавонам? иҷозат метӣ? астағфируллоҳ, санамҷон. модарҷон, мон чизе бига ҳамо. ҳиҷрӣ, иҷозат метӣ? ман тра пурсидесам. тамом санамҷон, бира, рафта метавонӣ. ман тра иҷозат додам ку. о ҳиҷриҷони ман. модарҷон, ай ҳиҷрӣ бисёр як домоди хуб мебирояд, хай не? хай дигар чӣ бугум? о биё бирем, тез рафтем. шукронаи аллоҳ ирӯзда. зӯҳро, сарте дастма? ту барои чӣ хелӣ кадесай, ҳа? мо навъя дигаримона ёфтем. чӣ бай хелӣ мекунӣ, ҳа? ту як хиёнаткорӣ. хиёнаткорам? хиёнаткор нестам. дидам худаш яке даст шуда дасту монд. ман дастҳоша мешканам. тамом ором шав. медонам мешканӣ. фақат ҳозир проблемамон нест. елмаз набояд моро бифаҳма. мо бояд эҳтиёт кунем, майли? зиё, ту чӣ хеле як одами нофаҳм шидаӣ, ҳа? мо ҳардумон чеҳрамонро алиш кардем. бина ҳам моро айгиҷо мешиноса, ҳа? чӣ хел мешиноса, мехапам моро. медонам мо бояд боз ҳам бодиққат бошем. хонадор шавем, бисёр хуб мешава мегӯм. мегӯй хонадор шавем, а? ҳо? хонадор мешавем ки? агар мумкин боша худи ҳозир. ҳозир, а? ҳо? мо чанд солаи хонадор шида натонистесем, зӯҳро. айсу унал комиссар бисёр ғам дод. айсу сухрот бисёр мо ғам мондод. ҳамаи бефара шидам. хонадор шавем, халос шем, а? қатъи ту хонадор шиданiem, зӯҳро. ман гуфтанием ки яъне бисёр вақт гузашт. бисёр вақт гузашт. 4 сол шида. хай намедонам, зиё. чира намедонӣ? ман нафаҳмидам ки. яъне мегӯм як чиз намераса. чизи хурдакак намераса? чӣ норасоӣ дора? ки қатъи ман хонадор шидан намехоҳӣ ту? румда гап заҳа? ё ки мана дӯст намедорӣ ту? чӣ? ира манда чӣ хел раво мебинӣ, зӯҳро? ман хиёл мекардам ки ту мана дӯст медорӣ, а? зиё, тура дар ҳақиқат чеҳрата алиш накардиян? ҳамаи ҳамин ҳуҷайраҳои сарта алиш кардиян тура? тамом, чеҳра маъқул нашид? аки ман дай гапҳоро мегӯям? нигаҳ ки шаҳбачара чӣ мега бо? тамом, тамом. илтимос, дигар мана азоб нате. домлозиё, ту дар ҳақиқат беҳудагӯӣ кардесай. гуноҳи ман чӣ будам? бугӯ ку, гуноҳи ман чӣ буд? фақат қатъи ту хонадоршавӣ мехостам. ман худма дар ин ҳол дида наметавонам. офарин, зиёне ки ба ин феълет. нигоҳ ки иса дӯст доштам. қатъи духтар хонадор шавӣ чӣ кор мекунӣ, а? чӣ кор мекардӣ, а? беақл.
یا تکلیف خانه‌دارشوی میکنی؟ تکلیف کردم، تکلیف نکردم مگر؟ تکلیف کردم کو ها؟ نه. تکلیف نکردم ها؟ بجم تیز مغازین برا برای من یک چاله بخر بیو. بجم اگه نه. بجم زیو. چیره اجده دوری بجم؟ ای زهرام، ای همون روزی که ترا من دیدم فقط ترا نغز دیدم. در حیاتی من فقط تو بودی. فقط آرزوی من قطعیت زندگی کردن بود. ترا دیدم من گپ دراز نکه تکلیف که تکلیف خانه‌دارشوی که جوابش بگی تمام. ای واه زهروی خیلی نبود. چی زهرو نیست چی ها؟ زهروی من خیلی نبود. بجم زیو. تمام. در روزهای خوب و بد، در روزهای بیمار شدن و ساز شدن. ای زیو تمام اگه نه؟ ایقا سراسیمه تو؟ قطعی من خانه‌دار میشوی زهرا. نه. نه؟ ای چیه یا؟ چالای تیلو؟ تو منو با امی چالای مایده حق تکلیف خانه‌دارشوی میکنی زیو. چالای ارزانک؟ به انصاف من یک معاش خدمت دادمی را گرفتم. من این چاله را قبول نمیکنم. خیلی نکه زهرا جان من ترا بسیار نغز میبینم. خودت نگفتی که هم خیلی چاله بیار خانه‌دار میشیم. ای زیو تو چه خیلی باید چالای مایده حق تکلیف خانه‌دارشوی میکنی ها؟ همین سوال بسیار سری من گران کرد. داملو را یافته تیز پرسیدن در کورای. یا الله جواب ای چی باشه؟ من کار ندارم برای یگان چالای کلان بخر بیامنده. زهراز ما اگه جا میوم خیلی چالای کلانی تو میگفته گیره ها؟ من کار ندارم اگه جای میوی برای بیاو یگان چالای کلان بخر بیامنده. بین یا الله رو پروم دا برو ورد داملو را. یا شگر اول ندارم دزدی که نمیگوی. کاری میکنی نمیکنی من دا یک چالای کلان بخر بیو. یا الله من دیوانه میشم چیکار میکنیم دختره ها؟ داملو یک سوال دارم من. هجری؟ میشه من نجات بده همی درد؟ سوال دارین داملو. هجری؟ می خانم بفهمون تو یک از تکلیف خانه‌دارشویت کرد. تا اگر رد کنی جایزه یا که نه؟ جایزه؟ جایز نیست. جایزه؟ هجری همین داملوزیو را تو بفهمون لطفاً. دختر وقتی که ترا 4 سال و 1 ماه جدت کرده گیره باید چالای مایده حق تکلیف خانه‌دارشوی کنی جایزه یا که نه؟ داملو زینب خانم شما را زیاد گفته. جایزه؟ جایز نیست. داملو زینب خانم شما را زیاد بدن تو نمیدونه. بدونه دانستن گیره چیکار کنم هجری؟ اما یا که تو هجری نگفتگی ها؟ چرا من دا نگفته؟ من چه خیلی میفهمونم زهرا سری من بسیار ویرانه. زهرا گفته؟ داملو زینب خانم شما زهرا گفته؟ زینب میسی زهرا ای. چی؟ خیلی دیدی اینا هجری هم تا نشناخت. تا هم چهرت علیش کرده خرکتر تا علیش کردگی. منم نفهمیده سمت چی بای خیلی شدگی ها؟ ای هجری ای داملوزیو را یگان کارش توغری نیست توزی. ای هجری من ای سحر کی عذاب کشیدم. ای دختر ای سحر من دوونده است تو این میجره ما اومدم اوزی. من کار ندارم تا بگه یک دانه دیگه چالای کلان میخری میوی. داملو همه چی هم میفهمونم. همه چی را میفهمونم. من چیکار میکنم ها؟ یا الله ای خدا ها. سمی سازی ها؟ یعنی چی بگم سازم کمیسر ساز. خوبم. مانی را میگوی در رود بنزین شپیدگیان. سیدگی خیلی نه؟
картакеласа зинда буданша медонӣ а? е комиссар, ай полис ягон хабар аста ё полис картакеласа қабида метона? агар ин картакелас мара биёва мекиша. арсами ма ҳастам ку. картакелас тара нақабида ма ӯро меқапам. ман тра наҷот метавам ёрдам метавонда дар кори сами. комиссар шумо чӣ гуфтезе? ҳар замон метавонам ёрдам кунам. бисёр хуб. ҳамин картакелас як дӯсти наздик дошт ку шавкат, ёрдам мегӯрам дар коре. вай ози нестай комиссар? хеле нест яъне. ай канони девона тарсида грехта рафт. канони девона? ҳо ман шуморо бифаҳмонам. шавкати девона ай ку либосои ҷанговара пӯшид. канони девона ба либосои ҷанговар қапид шавката. баъди шавкат грехта рафт бана накиша гуфта. канони девона озидак ҷой? намедонам валлоҳи чанд рӯзае надидамаш. баъди шавката як ҷо биёвем номерои телефонша дорӣ ту? сар номерои телефонша дорум ина ки занг зада намешава барои ки телефонша наманда монда рафтагия и девна. кубитаи телефонша тез биё. и бисёр кормо осон мекуна олӣ. нигоҳ кун сами. и чӣ гапи задесем да байни худмон мемона. тамом. агар дар ягон ҷо ҳамин гапҳои задагимон ман бифаҳмам камтарак тара пешаи картакелас ёфта мекишам худам. не нигоҳ кун тета бара ягон ҷо як ҳафта дафша да чашми ягон кас нанамо фаҳмидӣ? биҷим бидав тез. биҷим бира ина мерамӯзӣ. биҷим дафша тез суми чойта ман хидметам биҷим. картакелас бародарҷонима так мурди картакелас тара ман пешаи мурод меқапама. баъд рӯ парои зайнаб мебурам ранги қаҳрамоно абқати ман хонадор мешай мегум. хай коро ҳама хел шид ҳиҷрӣ духтари маскагӣ зӯҳро буромад. медонам ҳайрон шидӣ не ки дар ҳаёт ҳама хел чизо мешавад баъзан. хай ҳама хелай домло як савол дорам. ҳиҷрӣ ҳози ман тра ҳама чиро фаҳмодам. бо чӣ савол дорӣ а? домло фарз кардем ки ман як дивайник дошта бошам. ранги ман як одами дига боша. дивайник ма кадаги савобош дар худаш менависанд ё ки манда менависанд? дивайник а? ҳо домло дивайники ман. яъне дивайники медонистагид? ҳо яъне ки ай ман. ё аллоҳ мо як тиша ҷавобша дода наметонем. агар дивайник дошта боша ман чӣ хеле саволоеро ҷавоб метавонам. магар ҷоизай домло? хай гӯш кун ҳиҷрӣ дар иҷа як коре мешава ки мумкин тидам нафура. домло манам як савол дорам метавонам пурсам аз шумо? дивайник очирата нигоҳ кун. аввал ман мепурсам то очирата нигоҳ кун. домло манам дар бораи ҳамин пурсиданӣ будам. як мусалмон дивайники хича гапзанӣ намона ҷоизай а? чӣ? хабка дивайник ман чанд бор тура гуфтам вақте ки ман омадам савол пурсидам ай домло ту домло омада нороҳат накун фаҳмидӣ? мо ту фақат ози савол додесай манда ҳеҷ очират наметӣ ту? идофа ку ман мепурсам. не ман мепурсам. манда чӣ ман мепурсам? не ман мепурсам. домло як одам дар шаби хобаш гуноҳ куна фардо рӯзи қиёмат ҷавобгӯ мешава? и домло дар хона проблема боша зан бигирӣ ҷоизай? чӣ? домло як мусалмон дар хонаш панда парвариш куна ҷоизай магар? чӣ? домло як одам агар ба техника мубаддал бигардад ҷоизай магар? чӣ? ҷоизай домло? ҷоизай домло? ҷоизай домло? домло ҷоизай? домло магар ҷоизай? ҷоизай домло? домло ҷоизай? не ҷоиз нестай. не ҷоиз нестай иҷрӣ. домло чӣ домло магар дивайник мешава? худованд моро якта офаридай чӣ дар кораи дивайник модаҳа? илтимос ҳиҷриҷон савол натети дар бораи дивайник бугуфта буд сарма вайрон кардӣ. дивайник доштан ҷоиз нестаю? ҳар як инсона гуноҳи мекардагиш ва савоби мекардагиш дар худи ӯ нависта мешавад. машаллоҳ домло ҳама саволда ҷавоб метиҳад.
камолҷон хуш омадӣ ҷон, чӣ мехоҳӣ? ғайр аз тра хушбахт кардан дига ҳичи намехоҳам мелис. рӯзе ки офисаш ба ҷош омадай бисёр одами хуб шидае. чой кабуд мехӯрен ё ки чои сиёҳ кадомша? ай ҳамон рӯзе ки ҳамқа зиндагӣ кардам ва ақлам да сарам омад, ман вабше одами дига хел шидагиям мелис. Ваҳ, камоли сиёҳ, ту вабше одами дига хел шидаине ки дар ҳақиқат. Илтимос мелис, баъди дига мана камоли сиёҳ нагӯ. Камоли ҳозира. Камоли ҳозира? бисёр хуб шидне ки ман медонам ки бисёр вақте ки ман тра ғам мегардам, барои ҳамаш бахшиш мепурсам мелис. хеле камоли ҳозира биша, ҷони ман фидоят. мелис, ту мана ҳеҷ вақта лоиқ надонистӣ. мо ман бисёр хирагӣ када тра ғам додам. нигоҳ кӯ ҷонам, ё ҳамаш дар гузашта монд. ба фикри мо аёдмон бирорем ё намешава ба фикрам. ма дар гузашта монд. медонам мелис, ту ҳақӣ. ё аллоҳ, и одама чӣ шида боша? И дар ҳақиқат али шидааст. хай барои ҳамақа кором мелис, дига ҳеҷ вақт тра нороҳат намекунам, айпешет намебурам ва дига дӯстат намедорам. чӣ? ман тра маҷбур намекунам мелис, ту бисёр дига одамода лоиқӣ. камоли сиёҳ, яъне камол. камоли ҳозира, ту чӣ гуфтесаи худат мефаҳмӣ? илтимос мелис, и қарора бисёр фикр карда бад баровардам. дига айпешет ягон вақт намебурам. чие ки айпешим намебуроя, ман бихоҳам буромадан мегирӣ. вале дар ҳаёт бисёр чизои хуб интизор тай мелис. ваҳ, хотира и бо гум шидааст. бо рӯзое ки маҷбури ғамат медодам, айпасат медавидам, да ёд дорӣ мелис? чӣ? яъне ки тра дига ҳеҷ вақт нороҳат накунам мелис, мегӯм амхе. дар ин дунё бо бисёр чизое будае ки ай ишқ дастозтар будае мелис. ту чӣ беҳуда гӯӣ кардесай? камоли сиёҳ. ба худ биё тез. ту камоли сиёҳӣ, фаҳмидӣ? камоли ҳозирара аёдат бирор, фаҳмидӣ? тра барои ғам додагиам бисёр виҷдону мана азоб додасааст. дар ин дунё бисёр чизои хуб аёли дар пеш тра интизорай. ки дига намехоҳам шунидан. дар баҳр будагӣ моҳиёра медонӣ ва ё чӣ хел зиндагӣ мекунанд? агар алафҳоям таги баҳр набоша, медонӣ ва ё чӣ мехӯранд? бас ки хаб ки дига намехоҳам шунидан. илтимос мекунам ба худ биё, камоли сиёҳ. ту камоли сиёҳи ягон хел камоли нав нестӣ, фаҳмидӣ? ман мехоҳам ки ту камоли сиёҳ бошӣ. вале дар ҳаёт мон бисёр чизои хуб интизорай мелис. оле ҳаракат кунӣ, бисёр чизора соҳиб мешавӣ мелис. агар мо аз якдигаримон ҷудо шем, бисёр хуб мешава барои ҳардумон мелис. ҳозир ман тра мефаҳмонам озбе. тез ба худ биё. барои хушбахт шидани ту ман ҳама кора мекунам. ту камоли сиёҳӣ, ба худ биё. бисёр корои када будам, ҳамаш рӯи об ромад мелис. ман мерам ай ту мелис. манам бисёр тра ғам додам, акай ту мерам мелис. ба худ биё, ба худ биё, бача. бест, чӣ кор кардесай, якама мекишӣ мелис. мелис бест, камоли сиёҳ, ба худ биё мегӯм. ту камоли сиёҳӣ, ба худ биё. ором ша мелис, сар тиен мана. мелис бест. барои тарзи ҳаёт ман хуб кардан бо шиддат кор мекунам. ба худ биё. кор кардесай, и чӣ саросимагияя? комиссар, картакилас да ҳаёт будай. да ҳаёт будай, ман дига да иҷа истода наметонам. аллоҳ ҷазота битиятра. ҳо, рост мегӯй. фикри манам да иҷо бисёр нагард. агар картакилас биқапад, оқибаташ хуб намешава. не, ақаллан комиссар, шумоам хеле наген. хай ҳама хелай. шавката надидӣ, ай сар занги задисам намёвмаш. шавкат ай тарсаи канони девонара иҷа грех рафт. грех рафт? тамом, ман грехтам. шавкат, ту чӣ хеле одамия? кӯя зангш бизанам, дар куҷо бошаӣ? шавката занг биза. ва дар охири кор картакила занг задисааст. бегаҳ да як сюрпризи хуб дорам туда. ба қарибӣ тра ман ба даст мегирам.
баъд рафта Зайнаба таклифи хонадоршавӣ мекунам. те занг задана давом доданги картакелас. Ман тра хадам миёвам. Ё Аллоҳ, ин одам киҷо рафт? Телефоншам ҷавоб наметия? Ман рафта Зеҳрода як чалаи калон бигирам. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, bir Müslüman olarak en büyük gayemiz Allah'ın rızasını kazanmak olmalıdır. Elbette şeytan nefsimize hoş gelen kötü şeyleri bize güzel göstererek bizi doğru yoldan uzaklaştırmaya çalışacaktır. Ama biz Müslümanlar şeytana ve nefsimize karşı her zaman tetikte olmalı ve dua ederek Allah'tan yardım istemeliyiz. Allah'a yapacağımız en büyük dua ise ona verdiğimiz kulluk sözüne sadık olmaya çaba göstermektir. Evet sevgili kardeşlerim, biz aciz kullar için Allah'a sadık olma konusunda en güzel örneklerden biri Hazreti Ebubekir'in hayatıdır. Bugün sizlere Allahu Teala'ya ve Resulüne sadakati ve koşulsuz teslimiyeti sayesinde Sıddık lakabını almış olan Hazreti Ebubekir'i anlatmaya çalışacağım. Hazreti Ebubekir ile Peygamber Efendimiz arasında çocukluklarından beri çok güçlü bir dostluk vardı. Hazreti Ebubekir, Peygamber Efendimiz bu dünyadan ayrılıp Rabbine kavuşuncaya kadar onun yanından hiç ayrılmamıştır. Peygamber Efendimizin en sevgili dostu, en büyük destekçisiydi. İslamiyet öncesinde o da Peygamber Efendimiz gibi cahiliye inanışlarına karşıydı ve putlara hiç tapmamıştı. Peygamber Efendimiz kendisine peygamberlik görevi verildikten sonra insanları İslamiyet'e davet etmeye başladığında Hazreti Ebubekir tereddüt etmeden iman etmişti. O Hazreti Hatice validemizden sonra ilk iman eden kişidir. Ve hiç kimsenin Müslüman oluşu Peygamber Efendimiz'i onun Müslüman oluşu kadar sevindirmemiştir. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir dışında İslam'ı kime arz ettiysem mutlaka bir tereddüt yaşadı. Ancak o hiç tereddüt etmedi buyurmuşlardır. Hazreti Ebubekir Müslüman olduktan sonra bütün varlığı ile İslamiyet'e hizmet etmiş, insanların hidayetine vesile olmak için çabalamıştır. Mekke'nin en zengin tüccarlarından biri olan Hazreti Ebubekir, bütün servetini İslam uğrunda harcamış, mal varlığının büyük bir kısmını Müslüman kölelerin baskı ve zulümden kurtulup hürriyetlerine kavuşmaları için fidye olarak vermiştir. Başta Hazreti Bilal olmak üzere birçok sahabeyi yüksek bedeller ödeyerek esaretten kurtarmıştır. Peygamber Efendimizin sohbetinden en çok istifade eden Hazreti Ebubekir'di. Ve bu sayede Hazreti Ebubekir'in İslam'ı yaşayışı bambaşka olmuştur. Bütün varlığıyla İslam'ın insanlar arasında yayılmasına çabalıyordu. Peygamber Efendimiz insanları İslamiyet'e davet ederken Hazreti Ebubekir her zaman yanı başındaydı ve Efendimizin çektiği eziyetlere o da ortak oluyordu. Ancak bütün eziyet ve çilelere rağmen Peygamber Efendimiz'i hiçbir zaman yalnız bırakmamıştı. Mekkeli müşriklerin bitmek bilmeyen işkence ve baskılarının sonunda Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e Mekke'den Medine'ye hicret etmeyi emretti. Peygamber Efendimiz bu zorlu yolculuk için yol arkadaşı olarak Hazreti Ebubekir'i seçmişti. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir yola çıktıklarında müşrikler Peygamber Efendimiz'i yakalamak için hemen peşlerine düşmüşlerdi. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir müşriklerden saklanmak için Medine yolu üzerindeki Serv mağarasına saklanmışlardı. Müşrikler mağaranın yanına geldiklerinde Hazreti Ebubekir müşriklerin Peygamber Efendimiz'e zarar vermelerinden çok korktu. Ama elbette Allahu Teala onlarla beraberdi. Yüce Rabbimiz kutsal kitabında bu olayla ilgili şöyle buyurmaktadır. Eğer siz ona yardım etmezseniz inkar edenler
onu iki kişiden biri olarak çıkardıkları zaman ona bizzat Allah yardım etmişti. Hani onlar mağarada bulunuyorlardı. Hani o arkadaşına üzülme, Allah bizimle beraberdir diyordu. Allah da onun üzerine güven duygusu ve huzur indirmiş. Sizin kendilerini görmediğiniz ordularla desteklemiş. Böylece inkar edenlerin sözünü alçaltmıştı. Allah'ın sözü ise en yücedir. Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Efendimiz Serv mağarasında müşriklerden saklanmaktayken Hazreti Ebubekir'in mübarek dizine başını koyarak uykuya dalar. Bu sırada mağaradaki deliklerden yılan çıkıp da Peygamber Efendimiz'e zarar vermesin diye ayağıyla deliklerden birini kapayan Hazreti Ebubekir'in ayağını bir yılan sokar. Ancak Hazreti Ebubekir Peygamber Efendimiz'i uyandırmak istemez ve acısından sessizce ağlamaya başlar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz uyanıp vaziyeti görür ve ona neden kendisini uyandırmadığını sorar. Hazreti Ebubekir ise gözyaşlarını silerek anam babam sana feda olsun ya Resulullah diyerek karşılık verir. Peygamber Efendimiz Medine'de muhacir ve ensarın yardımı ile bir İslam devleti kurduğunda Hazreti Ebubekir en hayati anlarında Peygamber Efendimiz'e hep destek olmuştur. Mescid-i Nebevi'nin inşaatında bizzat rol almıştır. Mescidin arsa bedelini de Hazreti Ebubekir ödemiştir. Yine birçok sefer ve savaş öncesinde ordunun maddi ihtiyaçlarını karşılamış ve bütün servetini hiç tereddütsüz İslam için harcamıştır. Efendimiz Tebük seferi öncesinde ordunun ihtiyaçları için ashabını sadaka vermeye teşvik ettiğinde Hazreti Ömer sadaka verme konusunda ilk kez Hazreti Ebubekir'i geçeceğini umut ederek malının yarısını bağışlamıştır. Hazreti Ebubekir ise bundan haberi olmadan malının tamamını bağışlamıştır ve çoluk çocuğuna ne bıraktığını soran Peygamber Efendimiz'e şöyle demiştir. Onlara Allah'ı ve Resulünü bıraktım. Bunun üzerine Hazreti Ömer artık bundan sonra hiçbir şeyde onu geçemem demek zorunda kalmıştır. Hicretin 10. yılında veda haccını yapan Peygamber Efendimiz bir yıl sonra bu dünyadan ayrılarak Rabbine kavuştu. Peygamber Efendimizin vefatını duyan Müslümanlar üzüntüden yıkıldılar ve ilk anda ne yapacaklarını bilemediler. Hazreti Ebubekir ise Efendimiz'i alnından öptü ve anam babam sana feda olsun ya Resulullah. Ölümünde de yaşamındaki kadar güzelsin. Senin vefatınla peygamberlik son bulmuştur. Şanın ve şerefin o kadar büyük ki üzerine ağlamaktan münezzehsin. Ya Muhammed, Rabbinin katında bizi unutma, hatrında olalım dedi. Hazreti Ebubekir, Peygamber Efendimizin vefatı karşısında metanetini koruyup büyük bir hüzün içerisinde olan Müslümanları teskin etmeye çalışmış ve şu meşhur konuşmayı yapmıştır. Ey müminler! Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve elçisidir. Muhammed'e kulluk eden varsa bilsin ki o ölmüştür. Allah'a kulluk edenlere gelince unutmayın ki Allah baki ve ebedidir dedikten sonra sahabelere şu ayet-i kerimeyi hatırlatmıştır. Muhammed sadece bir elçidir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse siz ökçelerinizin üzerinde geriye mi döneceksiniz? Kim ökçesi üzerinde geriye dönerse Allah'a hiçbir ziyan veremez. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır. Hazreti Ebubekir konuşmasının devamında sahabelere Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünnetine sarılan doğruyu bulur, o ikisinin arasını ayıran sapıtır. Şeytan peygamberimizin vefatıyla sizi aldatmasın, dininizden saptırmasın, şeytanın size ulaşmasına fırsat vermeyiniz diye hitap etmiştir. Peygamber Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ebubekir halife seçilmiştir.
2 sene 3 ay gibi kısa bir süreliğine halifelik yapmasına rağmen İslam devletinin sınırlarını Irak ve Suriye'ye kadar genişletmiştir. Ayrıca fetihler sırasında hafızların bir şehit olmasından sonra Hazreti Ebubekir Kur'an ayetlerini bir araya getirip Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirmiştir. Hazreti Ebubekir yakalandığı bir hastalık sebebiyle 63 yaşında vefat etmiştir ve vasiyeti üzere Peygamber Efendimizin yanına defnedilmiştir. Yine vasiyeti üzerine tüm serveti satılarak İslam devletine bırakılmıştır. Hazreti Ebubekir Sıddık servetini Allah yolunda harcamış ve kendisi çok sade bir hayat yaşayarak daima Allah'a ve Resulüne sadık kalmıştır. Allahu Teala Hazreti Ebubekir'e bahşetmiş olduğu bu üstün kulluk hasletini bizlere de nasip eylesin inşallah. Amin. Cenab-ı Allah bizleri de Hazreti Ebubekir Sıddık gibi Rabbine sadık ve ona vermiş olduğu kulluk sözünden dönmeyen kullarından eylesin inşallah. Amin. Sevgili kardeşlerim, hak batıl mücadelesi kıyamete kadar devam edecektir. Yüce Rabbimiz bu mücadelede biz Müslümanlara hak yolunda yaşamayı, hak yolunda ölmeyi nasip eylesin inşallah. Amin. Değerli kardeşlerim, bugün Müslüman coğrafyası tarihindeki en acı dolu günlerini yaşıyor. Karanlık dış güçler Müslümanları Müslümanlara kırdırmak ve İslam coğrafyasını kana boğmak için en alçakça planlarını yapıyorlar. Yüce Rabbimiz dünyayı fesada boğan şer güçlerin planlarını başlarına geçirsin inşallah. Amin. Sevgili kardeşlerim, zor zamanlardan geçtiğimiz bu dönemde ülkemiz ve milletimiz bu dış odaklı şer güçlerin hedefi durumundadır. Yüce Rabbimiz asırlar boyunca İslam'ın bayraktarlığını yapmış olan milletimizi ve ülkemizi bu zalimlerden korusun inşallah. Amin. Cenab-ı Hak ülkemize, milletimizin huzuruna, milli birlik ve beraberliğimize göz diken hainlere fırsat vermesin inşallah. Amin. Allah, hak batıl mücadelesinde şer odaklarına karşı canını ortaya koyan, ülkesinin ve milletinin bekası için şehit olan tüm kardeşlerimize rahmet eylesin. Amin. Yüce Rabbim раҳмат кунад ҳамамона. Омин. Худованд дар бораи шаҳидо дар Қуръони Карим ҳама хел фармуд. Кадоме ки дар роҳи Худованд ҷон мебозад ва ёра мурда наген не ва ё зинда ҳаямаш. Шумо ин чиза дида наметонен. барои ҳамаи шаҳидое ки дар роҳи ислом ҷон бохтагиянд дуо мекунем. ай зеҳро беором ша сарма тов додӣ ба худо. агар мана чалай мехостагӣ мана гира баъд мебинӣ ман вая чихе нишон метам. хта ба даст бигие дихта елмаз камисар ай пастонай ра такроран чала мехара мегӯй. мелис агар дару ҷамъешидӣ афта андоми мана медидӣ мефаҳмидӣ баъд. хай мебинем ку мана мехостагӣ ранги санг бори калон чала нахара. тамом гап надорам. э зеҳрое мана даргирондӣ. ҳамин такрор чала шарт буд. ман яксола ойлик мадодомиро харидам. хеле набудӣ ку манам нафаҳмидесам тура. ин елмаз боша ай паси ҳардумонай ҳамин даъвати такрорӣ шарт буда. домло ижрӣ напарс ягон чӣ кори ман буд чӣ. бояд пирсам домло чиай? домло ба оби марз таҳорат карда намоз бихонем ҷоизай? чӣ мегӯй? яъне оби кайҳон. марз об ҳастай ки та гирифта таҳорат мекунӣ? одамо меган ҳастай ҳама хелай? ҳиҷрӣ ай та гирехта намешава. ҷоизай домло? ҷоиз нестай. ки оби кайҳон барои кайҳон будагиёҳай.
мон ва ё бигиранд ба оби хичон таҳорат карда намозшона бихонанд. Ло дар ҳақиқат дар кайҳон одам зиндагӣ мекунад? Нигоҳ кун иҷрӣ. Байни одамои Америка ва одамои Туркия фарқия дорад. Ман медонам одамои Америка дар кайҳон фикр мекунанд ки силоҳ месозанд. Ана мардами Туркия боша фикр мекунанд ки дар кайҳон мусалмонҳо зиндагӣ мекунанд. баъд одамои кайҳон будагӣ ҳамаш мусалмонанд домло ва ҳиҷрӣ ти саволора якҷо мегирӣ. дар бораи ҳиҷрӣ ҳар кас ҳар хел фикр дорад. баъзеҳо фикр мекунанд ки мусалмонҳо домло ҷаноби ҳақ пайғамбаромонро раҳи дур роӣ када буд. ба фикри мо роӣ кадагиай. барое ки худованд пайғамбаромона бисёр одами бузург офарида шудагиай. баъд домло мусалмон метавонад ба як одами дур зиндагӣ кунад. ане хонадор шава. чӣ шуд иҷрӣ духтари дурда ошиқ шуда санама партофтай? магар анхе мешавад домло? тоба. санама нағз мебинам. ҳама мусалмон духтарои рӯи дунё ҳамчун хоҳармай. кубес як дақиқа и санам май раҳи дурай барои ҳамин саволора пурсидесай. майли хай тамом фарз кардем ки санам ай дурай. неки мусалмонай хонадорша ҳиҷрӣ ҷоизай. ҷоизай хонадор шуданги майли. Müslüman bir uzaylı ягон мусалмон духтаре ки ай раҳи дур боша хонадор шавӣ ҷоизай. мошаллоҳ домло. дар замин дар осмон дар ҷое ки савол дошта бошам ҷавобша мегардонам. ёр одами донишмандай ҳама саволода ҷавоб дора. мошаллоҳ. ҷошидаги одам чалагириам хаққин боша. зиё не. артакелас не. зоғи сиёҳ не. аҳмад шимшек не. киита ага не. чалай калон хариди мурод комиссар? нагирифтӣ? гирифтӣ мегум. гирифтӣ ё нагирифтӣ? хонадор мешавӣ қатиман. аввал чала раҳоӣ ки хонадор мешам. ман бисёр шодам хонадор мешам бо ту. манам бисёр шодам, нағзидам, хурсандам. ای شوکتی احمق بلاد بزنه. در یک بسیار حالتی تنگی من 2 ساعت چی ترجده دارم در اینجا. عصبی نشه، نغز دیدم. شوکت خبر آمد که حالتی وزبین دهی. بعد میام دوام میتیم مایلی. برادرم کنون دیونا من قپیدگی های. در یک انبار من دست پاما بستگی های. اگر حوزی من آمده خلاص نکنی من میکشی دیونا. در جان التماس من یاردم که. برادر جانم شوکت. من باید یگان کار کنم. زهرا باید من یگان کار کنم. مام خطا به دست بگی کمتر. چه خیل آرام شم زهرا، چه خیل ما. кануни девона бародарам ҳамекиша гуфтесам. шак штанаш гираваям 1000 бало овард ба сармон. хеле нагӯ бародармай Шавкат. бояд ман наҷот битам вая.
када наҷот битунвая бояд. Тамом, манам қатид миём. Не ти қати ман омада наметуни, намешавай хе. Мана духтари маскагӣ бидан маъёдат бироварди аҷабо. Майли, тамом. Бояд саросима бишем. карта келас. Тара ман чоҳдаме ғалтронам. баъд ҳамчун як қаҳрамон Зайнаба таклифи хонадоршавӣ мекунам. Зайнаб, биё ба падарта як чой дам ки. Чой. Духтарам, чӣ кор кардесай? Зайнаб, ин суратҳои кира ти кашол кардесай? Як қаҳрамони хубай, ҷанговар. Ҷанговари қаҳрамон. биё Сами, биё иҷара бин, биё тез, биё саросима биги, биё иҷара бин. Азия, чӣ шидесааст? Чӣ қад дод задесай, а? хушрӯ нигоҳ ка, бин иҷара чия бин? Кино аи? И одам кия даҷа, а? Агар курите намебини ҷанговарай. И ҷанговар боша, да иҷа суратҳош чӣ кор мекуна? Ман ин суратҳоро барои оне ки кашол кардам, ҷанговар дар қалби манай. Ҳама хеле шумо нигоҳ кунен, чӣ хеле қаҳрамонаи. Ҷанговар қаҳрамони ҳамаи моай. И ақлшагум кардагиай. чӣ? Тамом, ҳозир ман меом домло. ҷанговар дар ин маҳалла зиндагӣ мекардааст. чашмотонро калон ӯй кунен. идов хатогӣ намехом. ҷанговар набояд ай дастмон бигиреза. фаҳмиден ҳаматон? натонистен, ҳаматона як ба як мекушам. ҷанговар, ту чӣ хел нағзидаи мана дилша медизӣ? ману қалбитра айтанат канда мехӯрамаш. намефаҳмӣ? ҷанговар қапенаш. бо накушенаш вая. ман ӯро ба дастҳои худам мекушам. ака тира мекуши ман ҷанговар. марьяма ба тира наметам. акай канон? чӣ хеле акай канон, а? чӣ хеле ака? акай канон? ором ша. силоҳ корбуд намешава. ҳозир ман тира мекушам, намефаҳмӣ? мурди ту. бихезен амад, бихезен. бихезен амад, бихе. бидавен тез, биқапенаш, бидавен. ҷанговар ҳамин рӯз мебира. ваҳ, и одам аби пайдо шид бо. бисёр хуб менамоӣ. ваҳ, нигаҳ ки духтари маскагира. сира бойнате, камтарак ҷиддӣ шав. ишқварзӣ наомадем иҷа, бояд кормона бинем. рост мегӯӣ, ишқварзӣ наомадем иҷа. ҳамита асабӣ шидесай ҳозӣ? о, шавката да ҳамиҷа қапидагиян. да иҷа ягон одам надидесам?
рост мегӯӣ. Ранге ки канони девона диққати ҳамаро ҷалб карданӣ нест. мо ҳам бояд бодиққат бошем. хотир наша ишқам, ман ҳастам ку. Та аввал хита наҷот бите. ё аллоҳ, ё раббия. дар як оператсияи бисёр хуб қарор дорем. Заҳро, ты хита чӣ хел ҳис кардасай, а? Мо ни ҳиссиётҳоро аввал Шавката наҷот битием, баъд мо кори бисёр дорем олиқати та. Мардума бояд никоҳ да даъват кунем. Ёри туя дидан дар корай, коромон бисёр зиёдай. Биҷум, рост мегӯӣ неки ё. Шавката наҷот битием, манам хонадор шавия мехом. баъди туймон фақат ту дига духтари маскагӣ намешавӣ, хонада мешинӣ. дар хона мешинӣ, хонашин мешавӣ яъне. Чӣ? Чӣ хел не? баъди туймон хонада мешинӣ, корои мардакӣ да дахолат намекунӣ. ози дар хона маҳкам кунӣ, ма уже қарор додӣ. яъне намехели оператсияода намеёӣ, духтари маскагӣ намешавӣ мегум. берун биромада магазин рафта метонӣ. баъд бо мебинем чӣ? баъд яъне гуфтанием ки дига хеле корои мардакита мепартоӣ ту. Чӣ гуфтӣ ту, ҳа? Заҳро, чӣ кор кардасай? ба худ биё. ту чӣ хел манай хеле мардаксифат мегӯям? хая шухид кардем охӣ. ё аллоҳ, домлозиёро бояд ҳаминҷа ман медидам, надидесама? дар куҷо бошад домло? биё ҳиҷрӣ наҷот бите. бача, чӣ ба нигаҳ дорӣ? биё халос ки ки мекишам ози мана. бестен, накунен, не бестен. одами капа калонен, айба и корова накунен, а? изо намекашен айхтон. ман ҳичӣ накардам, намебинӣ духтар мана задес аз мекиша ози. Заҳро, барои чӣ домлозиёра ту мекишӣ, а? мон бизанамаш, ҳоли бачени дилам назадамаш. и одам мана мардаксифатӣ гуфт. домло ҳиҷ изо намекашен айхтон, нахоҳад Заҳро хонума бигӯян ки ту мардаксифатӣ. хай яке ҳам хешухӣ кардам. бес ямину духтари маскагӣ сабр кӣ. бес чӣ кор кардасай ту? мана сарта ҳиҷрӣ, шумоам бас кунен, ҳиҷ зебанда нест коротон. ман дили санама бисёр гарм кардам, гирифтам. шумо дили Заҳро хонума гарм накардем, домло? и одам ҳиҷ ҳаракат накардаст аз ҳиҷрӣ. тамом ман хеле гуфтанӣ набудам ку. бо санама наген, мон ҳиҷрӣ, шумо мардако ҳаматон ҳам хелен. бесяд дақиқа изо намекашӣ хеле мегӯй дар бораи мо. нигоҳ ку, ҳолиам гап задесас, а? тамом ором ша. бумбар картакилас 2 соат ждату дорум. иҷа бародарат ҳаётиш дар хатарай, ту уҷа кайфу сафо дорӣ. ман ёдаем паса як сообщение дигар рой кунам. бародарам, киҷо шидӣ ту? одамо ози мана мекишан. ҳаракат кун, мана наҷот бите. бестен я минут, бестен. бародарам, киҷо шидӣ? одамо ози мана мекишан. ҳаракат кун, мана наҷот бите. Шавкат, бародарам, омадасам, ози наҷотат метам. ҳиҷрӣ, ту дар ҷамон моро назорат кун, тамом? паноҳи худо бошӣ. шумо ҳам домло. наҷот битиен. ози наҷотат метам. бест. наҷот битиен. наҷотат метам. бест. он кас не чоҳ биданаш мумкинай. бародарам, ай ҳичӣ намешава. бародарам. мумкин ҷанговар дар ин наздикиҳо ба ҷо шидагиай. ҳама ҷоро бинен.
ҳаракат кунед. сюрприз! ваҳ, ситораҳо. Дар як тараф картакел аст, дар тарафи дигар бошад заҳро. ҳардутона якҷоя қапидам. то ҳамиҷа рабудай рӯзи шумо. ку барорен маскотона. бес, я дақиқа бес. Картакел аст. бест. аввал заҳро хонум мекуна маскаша. ку бигем маската бисёр ман зиқ шидагима. биҷум. мепаронум ӯзи. тамом. бест. тамом. мегирам маскама. биҷум. чӣ шидес аст, ҳа? диққат бите. ранги гудаку ҷанга ёд натеманда. хта эҳтиёт кун, ноуда барои накун. ҳаракат кунен, мана киштанай задана, ҳа, бисёр гап назанен. домло я савол додан мумкин ай? иҷри ҳози вақти ҳамин саволтия? домло да осмон ситораҳо боша, паронӣ ба автомат ҷоиз ай? иҷри кори ҳози мекардаги нодуруст ай? домло ман савол додам, бинавис иҷри. навис. ҷоиз ай? ҷоиз нест ай иҷри. барое ки ситора бипарона, дар сараш меғалта. Напарон, ҷанг киштан мона. ай машоаллоҳ, ҷавоби савол ма гирифтам. я дақиқа бестен. тамом бас кунем, бихезен айҷод омад, бихе. ҷанговар, ман тра ака мекишам. шаб шаби охиронат мешава. ё аллоҳ, чӣ шидес дар иҷои бародаро? чӣ шидес аст? оли сома, таслим шен. ҷаноб? елмаз? гир кардам шона. ҷаноб, ҳардои ситораҳора, картакелас ва духтари маскагира. ман дастгир кардам, ҷаноб, ман. ҳо, ман дастгир кардам. картакеласа мегӯй? ҳо, картакелас, ҷаноб. ва заҳро? ҳо, ҷаноб, ман худам ёра дастгирӣ кардам, ман. ҷанговар, ту чӣ кор дорӣ дар иҷа? ҷаноб, ман Мурод комиссара ёрдамкунӣ омадам. комиссар Мурода? комиссар дар иҷо ҳай? Мурод комиссар дар иҷа чӣ дахл дорад, ҷаноб? Мурод комиссар нест дар иҷа, ман ёра дастгир кардам. ҳардои ситораҳора ман дастгир кардам. ту чӣ гуфтеса, Елмаз? раҳмати калон ту дар ҷанговар, дар ин рӯзои қин тезтар ёрдам монда омадай. ай ҳами як моҳат бубусам. қаҳрамони мо. баъд ту ёд кай ба иқари биё. ҳамин наздикӣ ёдам мешавад, ҷаноб. умедворам ки манам ёд намебирорӣ. гарам хе мешавад, ҷаноб, албатта шуморо файрод мекунам. кунен, ҷаноб, шумо манда ҳеҷ аҳамият наметиҳен. ман из заҳро қати картакеласа қапидам. шумо бошен дар уҷа туи пӯй гуфтесен, ман ҳеҷ чия нафаҳмидесам. оли хаб ки саросима наша, маскаҳои ҳамин одаморо ҳӯй ки бинем ку киян. биҷум. тамом, ҷаноб. картакелас, маската ҳӯй ки. бигӣ маската. бигӣ гуфтесам, намефаҳмӣ? ҳӯй кунен мегум сарт ена маскаотона. тамом, бигирен охӣ. басай. Мурод? Муроди тӣ? ин манзараро бинен. Мурод? ман медонистам, ҷаноб. одами сирбаҷокан. ман медонистам ки ту чизеро ай мо баҷо кардесай. картакелас, дар охир пайдо шидӣ.
картакелас дар охир дига гирехта натонистӣ дастгирит кадом на кору баро то ҳамиҷа рабдай биё акиҷа ба ҳафс медароӣ картакелас бародарам даста бите тамом дӯстам ҷинояткорӣ баст адолатда таслим ша ту ҳозир рост ба ҳафсхона мерай бародарҷон мерай насиб боша 20 сол мешинӣ зайнаб айман мешава фаҳмидӣ мани бегаҳ таклифи хонадоршавӣ мекунам зайнабда ҳеҷ хавотир наша елмаз орзу нака дига ҳичира ҳо рост мегӯй мо қатъи картакилас гап зада зеҳроа ёдмон бировардем чира орзу накунам ҷон ҳаво на пар ва зайнаба аёдат бирор ман барои чӣ зайнаба аёдам бирорам зайнаб ранг ти як ҷинояткор нестай зию духтар дар хона шонай ту бошӣ дар байни мардаку гаштесай ин хел нест зайнаб манам барои кӣ ту чӣ гуфтесай а ҷаноби чӣ гуфтес аз ман нафаҳмидесам чӣ гуфтесас ку маската биги бинамад зайнаб ҳамира ман дар назар доштам зайнаб ту чӣ кор дорӣ дар вақти соат да иҷа истам ки бегаҳ зеҳро бишам не бида наметавонӣ зеҳро шанлы манам не бовар надорам ман ту зайнабӣ ту бояд зайнаб бошӣ ту зайнабӣ мегум намефаҳмӣ и бегаҳ тура бояд таклифи хонадоршавӣ кунам не ту зайнабӣ не ту бида наметавонӣ не ман боварӣ надорам не ту бояд зайнаб бошӣ инами ту зайнабӣ гар мурам ҳам бовар намекунам ту зайнабӣ не ҷаноби зеҳро бида наметавонам не ҷаноб ози ман хоб дидесам хайне мо ози ҳамаон дар дуруни як хобем чия намедонем ҳақиқат надорад чӣ бием бихезем ай хоб ҳама коро буд шава биҷунбен ҳамаш ҳақиқат надорад хайне ҷаноб ҳақиқат надорад вай зайнаб аё ҳеҷ ҳақиқат надорад и коро не ҳолиам бедор шида наметавонам ҳолиам хоб ай коро ҷаноб дар дуруни як хобем хайне ту зайнабӣ хайне зайнаб ту ай картакилас тарсида хита зеҳро гирифтесай хайне ту нағз дидаи мани ту зеҳро шида наметавонӣ не ту ай картакилас тарсидесай ту чӣ беҳуда гӯӣ кардесай елмаз ҷаноб и духтар зайнабай зеҳро бида наметавона инами картакилас ҳами духтара бисёр тарсондагия барои ҳами хича и зеҳро гирифтесаст хита зеҳро нагия ба худ биё зайнаб ба худ биё ту орзуи мана шикаста наметавонӣ не ҷаноб мо ҳолиам ба фикрам дар хобем не набояд ихе бишава мурод авлодам чӣ ба тои рӯза нагуфтӣ ки картакеласӣ чӣ ба ай ман ба ҷо кадӣ а ҷаноб и чихелик мурод и картакеласай и картакеласай инай боша зеҳро нест зайнабаи бовар кунед и картакеласай ҷаноб елмаз агар як беҳудагӯӣ дига кадӣ тура ба ҳабс мекашам ай ҷайса набояд шумо ҳеҷ чира ай ман ба ҷо кунед майли мурод тамом ҷаноб ай ҷайса қатъи ҷанговар бисёр корои хуба ба анҷом метиҳанд каса иншоллоҳ ҷаноб елмаз биё мурод камисара даст бидагӣ чӯша ҳуйка не ман килӣ надорам намедонам килия дар ҷо мондам биҷум елмаз ҷанобам як ховай хов ҳеҷ чӣ ба ҳақиқат монандӣ надорад барои кӣ ҷаноб и одам картакеласи ҳами кори кардагимон хуб буд и одам дар пеш омуда мо ира ӯ чекаи дунё кофтанӣ рафтем манам нафаҳмидесам картакелас дига нест елмаз картакелас 2 сол пеш мурдагӣ буд зеҳро қатъи духтари маскагиам мурд и зайнабай зеҳро шанлира делаш маҳкам шид фаҳмиден дӯстон ҷаноб иҷа фақат ноҳақӣ шидесаст дар ҳаққи ман ҳеҷка мана нағз намебинад на нағз дида дорам на ҳадия медодагим аст шумо фақат мурод мегем марҳамат бина мурод ман рафтам елмаз дига ягон чӣ намехом ҷаноб мехом дига истодан дар ҷое ки нағз намебинанд мара намехом истодан ман рафтам домло бародарам домло ҳиҷрӣ санам ҳиҷрӣ İyi misin? созиту Sana bir şey oldu
ва тра ягон чӣ шудааст гуфта бисёр тарсидум. Натарс, намебинӣ созем ҳамамон. биё иҷо. мудоме ки ай ҳама муаммоҳо халос шудем, ҳама хеле як тӯи чоркаса кунем бирава. хай не? Домло, ҷоизай? Маълуме ки ҷоизай, ҳиҷрӣ ҷоизай. ҷоиз боша, тӯй мекунем ага не? худованд шукрона бепоён мекунем ки мо ҳамамон хонадор мешем. тамом ага не? тӯй мекунем. о, хонадор мешем мо. ҷанобон ва хонумони олиқадр, дар рӯзи хурсандӣ дар ин ду ҷуфти навниҳол ҳаматона хушомадед мегӯем. бале, метонем никоҳа сар кунем. Санам духтари Қодир ба хоҳиши хитон бе ягон маҷбурӣ барои ба ҳиҷрӣ ба шавҳар баромадан ба иродаи худ бе ягон маҷбурӣ қабул дорӣ худат? бале. шумо ҳиҷрӣ писари Эрдан, Санам Қодирия, бе ягон маҷбурӣ ва бо иродаи худ ба занӣ қабул карданӣ ҳастед? домло, ҷоизай? ман ин савола ҷавобша медонам. Cevabını biliyorum. то мурданма? ҳо. Evet. шумо Заҳро Шанлӣ бе ягон маҷбурӣ ва бо иродаи худ Мурод Темурда ба шавҳар баромаданӣ ҳастед шумо? бале. шумо Мурод Темур бе ягон маҷбурӣ ва бо иродаи худ ба Заҳро Шанлӣ хонадор шуданӣ ҳастед шумо? чӣ хаб кардагия? чӣ хаб истодай? ҳо бугӯ. шата хӯрданӣ набошӣ, ҳамин ҳозӣ ҳо бугӯ. тамом. бисёр исрор кард. бале. дӯстони азизам, шумо дар ин рӯзи хирсандӣ шоҳидӣ метиҳед ҳамин одамода? шоҳидӣ метиҳем, мо шоҳидӣ метиҳем, мо ҳам шоҳидӣ метиҳем. биёен дар инҷа имзо кунем. аз ҷо мехезем дӯстони азиз. манам шуморо тибқи қонуни Туркия ба ман додагӣ вазифашон
ора табрик мекунем барои рӯзи хирсандӣ. Як умр хушбахт бошен, як ҷаҳон ташаккур. шери нарайда.